салом дӯстон, шаби дуюми лигаи чемпионҳо дар ин ҳафта аз рӯзи аввал дида рақобатҳои ҷолиби диққатро пешниҳоди мо кард. Қаблан як маълумотро ба ҳаматон расонданӣ ҳастам ки аз ин шумо дақиқан хурсанд намешавед. Сар аз бозиҳои даври чорум як соат дертар рақобатҳои лигаи чемпионҳо баргузор мегардад, барои он ки Аврупо ба вақти зимистона мегузарад. боварӣ дорам ки то ин дам бозиҳоро ҳаловат бурда тамошо кардед, махсусан баъди он ки дар як рӯз имкони дидани ду бозӣ аст. Имшаб аз ду бозии барвақт якеаш бо иштироки Барселона ва Шахтёр буд ки аз шаҳри ҳамин рақобат оғоз мекунем. Аввал лайки қиматбоҳои худро гузоред, баъдам ба ҳамаатон тамошои хуб хоҳонем. Дӯстон, Евроҷумҳур тамом нашуданд ва моро бозиҳои Лигаи Аврупо интизор аст. Вестхэм ба меҳмонии Олимпиакос меравад. Брайтон дар майдони худ Аякси дар кризис бударо пешвоз мегирад. Тулузаро бозии мушкил бо Ливерпул интизор аст. Рома қувваи худро бо Славия месанҷад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳои тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $8100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Барселонаро аз пеш Эл Класико интизор аст. Аз ин рӯ Каталониё он бозиро ҳам дар хотир доштанд. Шогирдони Хави дар қисми аввал ду гол заданд. Беҳтаринҳо аз нигоҳи таъсир ба бозӣ Фермин Лопес ва Ферран Торрес буданд. Онҳо ба ҳамдигар ассистӣ карда дар қисми якум ду гол заданд. Нимаи дуввум барои нигоҳ доштани ҳиссои бозӣ буд ки аз ӯҳдаи ин кор Каталониё баромаданд. Бозии дигари ин гурӯҳ бо иштироки Порту ва Антверпен гузашт. Португалиҳо дар сафар бо ҳисоби 4-1 ғолиб шуданд. баъди Барса гапзани дуввум дар ин гурӯҳ маъз Порту аст. бозиҳои гурӯҳи марг бо иштироки Милан ва ПСЖ, Ньюкасл ва Боруссия Дормунд ҷараён гирифт. Дар бозии аввал ҳангоме ки ҳисоби 1-0 ба нафи парижиё шуд, имкониятҳои Милан барои баробар кардани ҳисоб зиёд буданд. Дастаи шаҳри Милан имкониятҳои хеле хуби голзаниро пайдо кард, вале аз он истифода карда натавонист. Голи дуввуми парижиё бозии Миланро кушт. Дембеле ба Коломуани ассист кард. мисли ин гол бори охир дар Лигаи чемпионҳо кӣ гол зада буд? Мбаппе заминӣ тӯбро равон кард ва Дембеле дар мавқеи холӣ қарор дошта имконияти худро истифода кард. ҳатто худи Мбаппеам дар ҳайрат монд ва ҳамин гол масъалаи ин рақобатро ҳал кард. голи севуми ПСЖ ҷараёни бозиро пурра маълум кард, вале бори дигар такрор мекунам ки ҳиссои бозӣ бояд шуморо фиреб надиҳад. бозӣ ба як дарвоза набуд. Милан ҳам хуб бозӣ кард, вале ғалаба аст. дар бозии дигари гурӯҳ Боруссия Дормунд ва Ньюкасл ба майдони набард ворид гаштанд. вақте ки мо бозии сатҳи олӣ мегӯем, ана чунин бозиро дар назар дорем. ҳар дақиқа ва ҳар сония ҳардуи даста бозии сатҳи баландтариро нишон доданд. ягона голи ин рақобат дар натиҷаи набарди прессингҳо омад. Боруссия прессинги беҳтар карда тӯбро гирифт ва имконияти худро истифода бурд. қаҳрамони феълии Лигаи чемпионҳо Манчестер Сити дар сафар Янг Бойзро шикаст дод. Янг Бойз рақиби баробар ба Ман Сити дар 100 соли аз пеш буда нахоҳад буд. Холланд ба қаҳру ғазаб омад. Магуайр дар Лигаи чемпионҳо гол дорад, ӯ надошт. дубли Холланд тамоми ҳазлу шӯхиро дар интернет дар ин бора барбод дод. дар рақобати дигари ин гурӯҳ РБ Лейпциг дар майдони худ Цервена Звездаро мағлуб кард. он ҷо ҳам ба мисли бозии Ман Сити ҳисоб 3-1 шуд. ду лидери гурӯҳ Сити ва РБ Лейпциг гӯё маслиҳат карда бошанд. Атлетико дар сафар бар зидди Селтики Брендан Роҷерс рақобат дошт. ҳисоби мусовӣ шояд мадридиёро розӣ карда тавонад. ҳисоби 2-2 аллакай худ нишон медиҳад ки бозӣ хеле кушод ҷараён дошт. мадридиё дар се даври аввал 5 хол гирифтанд. ин фундаменти хуб барои баромадан аз гурӯҳ аст, вале сари камбудиё кор зиёд аст. бозии дигари ин гурӯҳ дар Нидерландия гузашт. Фейнорд мехоҳад дар ин гурӯҳ интригаи калон побарҷо бошад. дастаи Эрedivisie тавонист Латсиоро дарси адаб диҳад. шогирдони Сари дасту по хӯрда шуданд ва чӣ кор карданашонро намедонистанд. Фейнорд ин бозиро бо боварии том бо ҳисоби 3-1 ба анҷом расонд. Кевин Де Бруйне метавонад ҳамдастаи Роналду шавад. дастаи Ал-Наср ният кардааст ки ин бозингарро то тобистон розӣ кунонад ва ба сафи худ ҷалб созад. тибқи хабарҳо намояндаҳои дастаи кишвари Арабистони Саудӣ аллакай бо агенти бозингар тамос гирифтанд. онҳо аз агент хоҳиш намуданд то як суҳбати рӯбаруро бо Кевин Де Бруйне барояшон таъмин созад. дар ин суҳбат Ал-Наср лоиҳа ва нақшаҳои худро ба Де Бруйне фаҳмонида аст. қарордоди Де Бруйне бо дастаи Ман Сити то тобистони соли 2025 амал мекунад. дар мавсими ҷорӣ мо ниҳоятгари 32 соларо дар майдон қариб ки намебинем. Манчестер Сити бе ӯ бозӣ карданро ёд гирифтааст.
гвардиола чанд маротиба дар зарфи мавсимҳои охир исбот кард ки дасташ дар набудани кевин ҳам натиҷаи заруриро бар ивази бозии зебо ба даст овардан метавонад. Сабаби набудани ӯ дар майдон осебҳояш мебошад. Ӯ дар мавсими ҷорӣ танҳо дар 2 бозӣ иштирок кард ва 1 ассистам дорад. Ал-Наср мехоҳад ба бозингари белгиягӣ шартномаи дарозмуддатро бо маоши баланд пешниҳод кунад. Дар сурати розӣ шудани ин футболбоз ӯ як чеҳраи дигари саршинос дар футболи ховари миёна хоҳад шуд ва ҳамроҳ бо Роналдо, Садио Мане ва Алекс Телес дар як даста бозӣ хоҳад кард. Сандро Тоналиро ба муддати 10 моҳ аз футбол хориҷ мекунанд. Он нафароне ки шаб бозии дастои Ньюкасл ва Боруссия Дормундро тамошо карда мегӯянд: дурӯғаме, русиёгарӣ гап ме. Тонали шаб бозӣ кард. Ӯ аз ҳайати захиравӣ ба майдон омад, вале ин гапи дуруст аст. Мағзи масъала он аст ки УЕФА ҳам зидди бозӣ кардани Сандро дар ин рақобат буд, вале ҳақ надошт ки ӯро иҷоза надиҳад, чунки то ҳол бани ӯ қувваи ҳуқуқиро нагирифтааст. Гуфта мешавад ки дар соатҳои наздик Тонали расман ҷалби салоҳият карда шуд. Сабаби асосӣ пул хоб кардани ӯ дар бозиҳои дастаи Милан будааст, яъне ӯ ставка мекардааст. Тонали ва Николо Фаҷоли ҳарду аз футбол дур шуда курси махсуси дури аз пулмондаҳоро мегузаронанд. Аввал дар мавриди 3 сол гуфта мешуд, аммо баъдан сарчашмаҳои боваринок ишора карданд ки Тонали 10 моҳ муҷозот хоҳад шуд. Агар чунин ҳукм бароварда шавад, Тонали дигар дар мавсими ҷорӣ бозӣ нахоҳад кард. Агар Италия ба чемпионати Аврупо барояд, Сандро он ҷо ҳам аз ҳаққи бозӣ кардан маҳрум мешавад. Ставкаҳои ӯ аҷиб буданд. Ӯ танҳо дар бозии дастаи Милан ва танҳо ғалабаи Миланро гирифтааст. Ин мотиватсияи Тоналиро боз барои бозии зебо нишон додан баландтар мекард. Ньюкасли бечора барои ин бозингар ба Милан 64 миллион евро дод. Акнун ӯро истифода карда наметавонад. Ба ҳамин тамом, боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хайбардорон дар паноҳи Аллоҳ.